салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 4 хонаи фурӯшӣ мегардад. Аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо чӣ хонаҳо дар имрӯза навормон мешаванд? Бо диққат гӯш кунед. ҳавлии фурӯшӣ бо таъмири нав дар шаҳри Душанбе бо нархамагии 390 000 сомонӣ, инчунин духонагаи фурӯшӣ дар назди бозори Саховат 64 микрорайон, духонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ ва 5 сотиқ замин бо нархамагии 85 000 сомонӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Ҳама хонаҳои гуфтагиамон дар ҳамин рӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин лайкро монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наварҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафт. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни корвон мебошад, роҳи нав рӯ парои гимназияи нави Нуриддин. аз раҳ то хонара ҳамагӣ 300 метр мебошад. дӯстони азиз, наздикии раи Калонда ҷойгир аст. ҳавлӣ иборат аз 1 сотиқ замин мебошад. 2 дархона дорад, ошхона дорад, ҳаммом, ҳоҷатхона. нархаш 390 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. хона бо таъмири нав таъмир мебошад. дӯстони азиз, соҳиби хона менависад ки ремонти хона навай. хона бо ғишти пухта, бо ғишти сурх маналичам кадагем мешавад 2 этажам кунӣ. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳое ки аввалашон 557 мебошад WhatsApp доранд. дӯстони азиз, боз як чизи дигарро қайд мекунем. хона бо баъзе чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. баъзе чизҳояш меистад, баъзе чизҳоша мебаранд. оиди ин маълумот ва боз ҳам маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар гардиши фабрика ҷойгир мебошад. аз роҳи Калон то хонаи ҳамагӣ 800 метр аст. бо транспорт умуман мушкилӣ нест. тамоми намуд воситаи нақлиёт аз назди ҳамин гардиши фабрика мегузарад. дӯстони азиз, ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ зиёд мебошад. дар назди хона мактаб қарор аст. беморхона, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, мағозаҳо, инчунин бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. 2 хонага мебошад бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошёна иборат аст. дӯстони азиз, дуюм ошёна фикр мекунем бениҳоят ошёнаи хуб аст. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ. барои харидорҳои аниқ боз ҳам савдо мешавад. дӯстони азиз, аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия фақат WhatsApp-шон кор мекунад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. боз соҳиби хона қайд мекунад ки чизе ки дар ҳамин хона ҳаст аз беғарзи коробкаҳо фурӯхта мешавад. коридор, ҳоҷатхона, ҳаммом, теплый пол дорад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон дар 4 савхоз ҷойгир мебошад. деҳаи Зафаробод. замин аст аз 5 сотиқ замин иборат мебошад. нархаш бошад ҳамагӣ 85 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, фикр мекунем бениҳоят имконияти хуб аст, бо нархи арзон аст. 5 сотиқ замин дар 4 савхози ноҳияи Ёвон, деҳаи Зафаробод бо нархи ҳамагӣ 85 000 сомонӣ, $7771, 67 000 рубли русӣ. марҳамат, аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Саховат ҷойгир мебошад. 64 микрорайонда дохил аст. 2 хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ. 52 метри квадратӣ масоҳати худи хона аст. дӯстони азиз, плюс 10 метри квадратии
дигар масоати балкон мебошад. дӯстони азиз, дар якум ошёнаи бинои советӣ худи бино аз 5 ошёна иборат аст. дӯстони азиз, ҳоҷатхонаву ҳамомаш алоҳида мебошад, ҷудо. ҳуҷҷатҳош ҳамаш ҳаст, таъмир ҳаст. нархаш бошад 645 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона, дӯстони азиз, ҳардуяш ватсап дорад. барои ҳамин марҳамат. духонага 52 метри квадратӣ дар назди бозори Саховат 64 микрорайон бо таъмир аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. чӣ саволе ки дошта бошед дар комментарияи таги видео нависед.